3 сол газета навар омад, неки мо 3 сол ҳар рӯз дар газети ҷавонон будем. бачаҳо ҳамае ки дар мо ҷавонон кор кардан дар бозор шидем. бачаҳо кор набуданд, маблағ набуд, чизе буд як ҷое мехӯрдем. як кафак гуфти чизо биринҷу камакак мош ҳамаша мегирифтам, як деги калон меэндохтему то бегаҳӣ бачаҳо қатӣ ба маза карда мехӯрдем. дар пеш бозор шидагӣ будам ки сайёф гузаштанд қатӣ кавун хе апаҷон иҷоити нестай, ман газета кушодем, мери газети мода кор мекунем. ҳамин шаб ки ман газетаи ҷавонон нагирам, хаёл мекунам ки ман ин фарзанди ман таваллуд карда мера. анам хел одат кардам қатъи ҷавонон. раҳмат иттифоқи журналистҳо да, раҳмат сайёфи мизроб да, дастгири ҷавонон да, садои самардин ҳамашон дастгирӣ кардани кор да. ризқи рӯзи мара худо дода гия, ман барои ҳамин сета ятим бо наздим да ҳамсоя 12 кӯдак қатъи бо мемонам, мо ва ёра метавон ки хӯрам. қатъи ҳамино саргардон дин омадам шодӣ карда, амаҷон англиси дита 5 гирифтам. ма ҳаминора мебинам хирсан шамаина ғаму дил ҳама чиза меброя. қафои кӯдако мешинем, бо хона ба ҳама бо якдигар мешинем, бо гапомон маслиҳати якдигар қатъи кор мекунем. бе қатъи ма рақс кардам, ба хандидам, гуфтам не ма шуморо намешиносам, чида қатъи шумо рақс мекунам. ҳамин қатъи хай тасодуфан баъд шинос шудем, нашиносима шинос мешем. баъди як баъд ихтаро хандидану якдигар да гап задану хай насибу тақдир дига омад рафтан ки очан гуфт нема ғарм да наметавон раи дора яки нема ҳамҷа холаҷон тамом кардагиам, хона гирифтагиам, ма ҳамиҷа местам, насибу тақдир буда. ин ҳамин қасор хай тӯи шидем 12-13 сол қариб 12-13 сол хай айби ваям набуд, айби ваям не ба ҳармо набуд, гузаштему то ҳамин хел шуд ки монда байн монда туғри наомад, хунумон чӣ шуд ки баъд хай якон вай бисёртар намехосту. лекин ака модар чӣ хел ҳар як модар мехоҳад ки фарзандаш фарзанддор бошад. баъд ҳамин хел ҳеҷ бовар надошт ки ман ҷудо мешавам, ҳеҷ вақт дилтира намепартом мегуфт. баъд рафтам ки очам нон пухтестам модар да, ба ҳамин хел нона пухтестам танорда ки яке ман хоби тира дида буд. зиндагии беҳтарини одам ин фарзандай. 13 сол ба даҳану сона зиндагӣ кардем, лекин фарзанд нашуд. баъд дига ман ёди фарзандам не фақат ҷиянора кардам ки ҳаминам фарди як ака доштем ки ёш болои 60 мурдан, фарзандои ва ёра калон кардем, шавар додем, зан додем. ҳолиам як фарзанди ва ман бо сета ятимаш қатъи нигоҳ кардам. маслиҳати ман барои ҷавонои ҳозира ҳаминае ки ҳастанд ҷавоное ки барои як даҳанно зора неки ҳастанд хуштуманое ки ҳаваям ба заҳру зар метияншонанд. омара гиром занҳо бисёраш ҳамин хеланд, бисёраш ҳамин хеланд, мардо партофта равананд ки занҳо намепартанд фарзандошонанд. чӣ қаш агар напартоя ман кӯшиш мекунам ҳамин қаина бо аз газети худотонам мехонам. занҳое ҳастанд ки номус доранд, меранд кор мекунанд, мебиёянд,